ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза видео фақат квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯше ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. диққат акнун шумо метавонед ки борҳои худро аз Москав ба Тоҷикистон равон кунед. ширкати мо кори шуморо боз ҳам осонтар кард. агар ки шумо наметавонед борҳои худро ба назди мо оред, пас мо худамон борҳои шуморо аз маконатон рафта мегирем. дастазкунӣ мо ба шаҳрҳои Душанбе, Курган-Тюбе, Хуросон, Кӯйбеш, Ёвон, Вахш, Хумсангир, Гаравтӣ ва Совхоз Правда зудтар, боваринок ва бо нархи дастрас. телефонҳои мо барои тамос дар рӯи экран. видеонаворро сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 130,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода, чорум микрорайон. якхонага квартира дар шашум ошона қарор дорад. 42 квадратный метр Новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. дар наздикӣ мактаб, роҳи калон, бозор дар наздикиш аст. нархаш 130,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим, военни Городок. духонага квартира дар 9 ошона қарор дорад. 64 квадратный метр Новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 13 ошонага. хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 291,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим, сехонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 71 квадратный метр Новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 373,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон. духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 48 квадратный метр Новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 210,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Курган-Тюбе,
духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 62 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб рӯи калон садик дар наздикиш аст. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Худжанд, 12-ум микрорайон. якхонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 48 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб садик рӯи калон магазин дар наздикиш аст. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри тусинзода, 2-ум микрорайон. якхонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 49 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри бохтар, қургон-тюбе, 14-ум микрорайон. духонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 57 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб садик дар наздикиш аст. нархаш 270 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. сехонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 67 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага. нархаш 440 000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаган бошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. дар видеои оянда айкуҷо хонаҳои фурушӣ, квартираи фуруширо пешкаши шумо кунем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай.